салом бинандагони азиз, намоиши асомонаи телевизиони Баҳористон манзури шумост. Ёдовар мешавем ки дар ин барнома мо кӯшиш менамоем ки ба саволу дархостҳои шумо посух гуфта бо шумо дар иртибот бошем. То фарорасии соли нави мелодии 2020 рӯзҳои башумор боқӣ монданд ва шабакаи мо бахшида ба ин рӯз якчанд барномаҳои идонаро омода карда истодааст. Дархости аввалине ки ба мо ирсол шудааст вобаста аст ба ин мавзӯъ ки чунин аст. салом ба аҳли эҷоди шабакаи Баҳористон. номи ман Саида Файзиева. мо бо аҳли оила барномаҳои шабакаи шуморо тамошо мекунем. мехостам донам ки бахшида ба соли нави мелодӣ шабакаи шумо кадом барномаҳоро пешниҳод менамояд? салом бинандаи азиз Саида, бояд гуфт шабакаи мо низ дар баробари дигар шабакаҳо намоишҳои соли навиро сабт намуд ки айни замон омодаи танзим ҳастанд. аҳли эҷоди шабака кӯшиш менамояд то дар ин рӯз бо барномаҳои ҷолиб таъби шуморо болида созад. ҳоло мо ба шумо як аз намоишҳое ки дар рӯзҳои идона пешкаш мешаванд каме маълумот медиҳем. намоиши дӯстдоштаи на танҳо хурдсолон балки калонсолон ангубин бо иштироки тамоми иштирокчиёни ин барнома ки дар давоми сол меҳмони ин намоиш шуданд, дар маркази дилхушии кӯдаконаи Мадагаскар барномаи солинавии худро сабт намуд. қаҳрамонони хурдака ки мо бо рӯҳи болида ба намоиш ҳозир шуданд. дар ин барнома онҳо дар васфи ватан, модар, сулҳ, табиати зебои кишвар шеърхониву сурудхонӣ карданд. ҳамчунин ба барномаи идона меҳмонон низ даъват шуданд ки базми солинавии кӯдаконро боз ҳам бо ҳузурашон рангинтар намуданд. намоиши мазкур айни замон омодаи танзим аст ва рӯзҳои наздик пешниҳоди шумо мегардад. интизор шавед. ҳамчунин идораи мусиқии шабакаи Баҳористон ҳафтаи гузашта дар яке аз студияҳои барҳавои шабака консерти идонаро сабт намуд. дар он сарояндагону мутрибони соҳибистеъдод аз мактабҳои мусиқии кишвар, иштирокчиёни шоу барномаи озмунии Парвин, ансамблҳои рақсии кӯдаконаи Ситораи умед, Лола, Шукуфаҳои Истиқлол ва дигар ҷавонону наврасоне ки пайваста бо шабакаи мо ҳамкорӣ менамоянд иштирок карданд. консерти идонаро шумо метавонед шоми 31 декабр аз шабакаи мо тамошо кунед. аз идораи варзиш бошад намоиши парчамбардорони ватан бо иштироки варзишгароне ки тӯли сол ба дастовардҳои назаррас ноил шудаанд сабт шуд. баррандаи намоиши мазкур бо ҳар як федератсия ва варзишгарони он дар алоҳидагӣ суҳбат намуд. барномаро идома медиҳем. ҳафтаи сипаришуда мо гуфта будем ки барномаи бо ҳам ёбем 10 гунаи беҳтарини иштирокчиёни худро барои гузаронидани барномаи ҷамъбастӣ сарҷамъ мекунад. барномаи зикршуда низ бо муваффақият сабт гардид ва он рӯзҳои наздик пешкаши мову шумо мегардад. телевизиони Баҳористон сабқати ниҳоии барномаи бо ҳам меёбемро дар мавсими имсола ҷамъбаст намуд. қувваозмоии дониши наврасон дар барномаи ниҳоии озмун дар 5 гурӯҳ сурат гирифт. бояд гуфт намоиши мазкур тӯли 3 сол аст ки пешкаши бинанда мегардад. соли ҷорӣ дар барномаи бо ҳам меёбем зиёда аз 60 нафар хонанда иштирок намуда, аз миёни онҳо бо соҳиб гардидани холҳои аз 80 боло 5 даста ба 10 гонаи беҳтарин шомил шуданд. дар мавсими ҷамъбастии барнома 5 гурӯҳ ки холҳои умумии онҳо аз 80 боло буданд дар 4 шарт миёни ҳам рақобат карданд. ин дафъа шартҳои барнома назар ба намоишҳои гузашта мушкилтар буд. тибқи талаботи баргузории барнома гурӯҳе ки дар ҳар давр холҳои камро соҳиб шуданд аз идома додани рақобат маҳрум шуданд. дар рафти барнома 2 гурӯҳ тавонистанд бо гирифтани бештари холҳо дар даври ниҳоӣ рақобатро идома диҳанд. ҳамин тавр баъди санҷиши дониши иштирокчиёни марҳилаи ҷамъбастӣ иштирокчиёни гурӯҳи якум Хайруллои Абдулло ва Аҳмадҷони Назаралӣ
бо гирифтани 67 хол ғолибиятро ба даст оварданд. Дар охири барнома ба ғолибон ва дигари иштирокчиёни он диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ аз қабили китоби донишномаи бачагона бо забонҳои тоҷикиву русӣ ва дигар маводҳои хониш тақдим карда шуд. Ёдовар мешавем, ки дар намоиши бо ҳам меёбем кӯдакону наврасони аз 9 то 14 сола иштирок менамоянд. ҳадафи асосии барнома дарёфти кӯдакону наврасони болаёқат ва муаррифии онҳо ба ҳисоб меравад. намоиши мазкур низ айни замон омодаи танзим аст ва рӯзҳои наздик пешкаши мову шумо мегардад. من خیلی شدم که در این برنامه اشتراک کردم و دانش خود را سنجیدم. اولا من مینداری خود را به تمام کارگران تلویزیونی بهارستان میرسانم که برای ما چنین برنامه ها تشکیل میکنند و باز مینداری خود را به همه آموزگاران هم نیز میرسانم. ба маълумоти мухлисон ва навоварони наврас мерасонем ки даври дуюми намоиши бозёфт низ ба анҷом расид ва пагоҳ 24 декабр намоиши ҷамъбастии он сабт мешавад. озмуни телевизионии бозёфт ки ба хотири дарёфт ва муаррифии ихтироъкорони навовар ва наврас омода мешавад, он аз ду давр иборат буда. даври аввал дар минтақаҳо гузаронида шуд ва ихтироъкороне ки дар шаҳри душанбе ва ноҳияҳои тобеи марказ буданд, лоиҳаҳояшон дар студияи телевизиони Баҳористон сабт гардид. онҳое ки дар даври дуюм гузаштанд, рӯзи 24 декабр ба телевизиони Баҳористон даъват ва даври ҷамъбастии ин намоиш низ дар соли ҷорӣ сабт мешавад. ёдовар мешавем, ки пас аз пешниҳоди лоиҳаи нави иштирокчиён ғолибони ин озмун муайян мегарданд. ёдовар мешавем, ки сину соли иштирокчиён аз 10 то 20 сола мебошад. ба лоиҳаи беҳтарин барои дарёфти ҳуқуқи муаллифӣ ба Маркази миллии патентию иттилоотӣ роҳхат дода мешавад. инчунин ғолибон бо диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз мегарданд. آموخته دیدید که حقیقتا آب میبردارد یا نه؟ بله دیده دیدید؟ هستم برای اینکه مکیدن انا همون پورشن زیر پورشن مکیده میبرد آب باز از دیگر پارامترهای دیگر وابستگی دارد. اگر در عمل میکردید ممکن باز دیگر خطاگاه معاینه میکردید، لیکن در عمل این باید که کار کند. ҳоло бошад ба маълумоти тамошобинони хурдакак мерасонем ки шумо метавонед ҳамарӯза силсила филми тасвирии непоседа зӯро тариқи шабакаи мо тамошо кунед. силсила филми тасвирии непоседа зӯ, ки ҳар як қисми он аз 11 дақиқа иборат аст, истеҳсоли Фаронса мебошад. сӯжаҳои он аз рӯи қиссаҳои машҳури Фаронса, ки махсус барои таълимгирандагони то мактабӣ навишта шудаанд, сабт гардидаанд. он дар бораи оилаи дӯстона зиндагӣ мекунанд, нақл мекунад. зӯи 5 сола дӯстони худро ба хона даъват намуда ба онҳо нишон медиҳад, ки чӣ тавр ӯ бо волидонаш ва паррандаи канорӣ бо номи пок хушбахтона зиндагӣ мекунад. зӯ ҳар субҳ ба берун баромада бо дӯсташ Элзи бозӣ мекунад. дар зиндагии зӯ буданд рӯзҳое, ки ӯ бо душвориҳо рӯбарӯ мешавад. дар чунин лаҳзаҳо падару модараш ба ӯ кӯмак намуда роҳи ҳалли онро ба ӯ мефаҳмонанд. ҳамин тавр зӯи хурдакак гузоштани қадамҳои аввалини худро дар зиндагӣ меомӯзад. тамошобинони азиз, ин буд ҳамаи он маълумоте ки мо тӯли як ҳафта ҷамъ намудем. аз дигар навигариҳо мо шуморо дар барномаҳои оянда хабардор менамоем. то ҳафтаҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр.